Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадин ҳама каса ба канали оилавии ма. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз хостам хӯроки миллии тоҷиконаи худмона барои шумо пешкаш кунам. бисёриҳо мепурсиданд, аз аввал нишон намедодам, бисёр вақт аз мобайнаш нишон медодам. бозе хостам ки барои шумо аз аввал навор кунам, то ки ба як касе бо дар кор мешавад. аввал мо ами почаи гова қатъи шикамба чиқар мешӯем тоза, худаш тоза кадаги тайёрай. бо мешӯем тоза мекунем, майда мекунем, реза мекунем, дар даруни оби хунук меандозем, як бор меҷӯша, обша мепартоем. дуюм карата оби тозара бо медозем, меҷӯша. намихел меҷӯша, ҳозир ҷӯшидагиай 2 соат ҷӯшидай дӯстони азиз. баъд маҳсулоташа меандозем. дӯстони азиз, анаи гандуми куфтагӣ ира дар супермаркетҳо мефурӯшанд. нахт, кадоме ки нахти таркадагӣ, кадоме ки дар қазоқистонай гандуми куфтагӣ бидай навистагиай, и хели гандумшан бидай навистагиай, нокуфташ. бо приловка, баъд луби таркадагием ёша лубиву нахтша, ҳай гандум шира метия худаш куфтагиша, уш тез мепаза, беҳад тез мепаза. лекин ҳами лаззати гандум куча, гандум ҷӯш да ҳами донагиҳо бо лаззат мекуна, лаззатша дигар мекуна. баъд дӯстони азиз, и тарзе ки ҳозир ман тайёр дорам, ҳар кас ҳар хел мекуна. баъзе одамое ҳаст ки лубии сирх намеандозанд, лубии сафед меандозанд, хай бо приловка намеандозанд, гандуму нахти луби катӣ мекунанд. и хай тарзе ки ман тайёр мекунам, ман тарзи тайёркунии хидма гуфтам. бо шумо бихоҳем ки ямо чизе ки донагие ки намехоҳед, уша ҳамроҳ накунед, ба дили хитон бикунед. намехе дӯстони азиз, и видео бемонтаж шуд, исинаш овоза да болош монду, бисёр вақт звук мемондумаш, овоз мемонду. луби ва нахча баъди 2 соат ҷӯшиданаш меандозам, меҷӯша. баъд 2 соат бо ҷӯшид, бо ба гандум ба дигар чизоша меандозам, приловкаша. гандум ду намудай то шира гирифтанаша, баъд чамхел мепаза, тайёр меша. ҳамагӣ 8 соат мепаза дӯстони азиз. беҳад хӯроки бо лаззати, баъд фоиданокай. ана дӯстони азиз, хӯроки мо тайёр шуд. баъд пиёза ҳам хел реза карда меандозам. ҳозир иҷода пиёза нав андохтагиам, хушрӯ об нашудай. як та болгарирам реза када андохтам. камтар бо ами бӯи авқота дигартар мекунад, запхша. дӯстони азиз, бинед чӣ хел шира гирифтаги хушрӯ пухтай. ҳозир пиёзашам бипаза, баъд бардошта бо нишон медиям. ина дӯстони азизи ма тайёр шуд. хӯроки сер ғизои бо лаззат. дар куҷое набошем, ин хӯрока тайёр мекунем, истеъмол мекунем, беҳад фоидаи калон дорад. ин барои подписчикои канали ма буд, барое ки хоҳиш карда буданд, барои шумо омода кардам.
دوستان عزیز میخوام که برای شما باز یک شرکتی نو شرکتی هست که به حد اصولوی های نغز موندگی شانس های به حد نغز برای شما پیشکش کردگی شرکت اتم این کریست که کسمتیکا های پارفومریا تمام چیزهای اوریجینال داره номери 1 дар ҷаҳон корейский косметика духтаро шансҳои нағз мондаги шумо ҳамагӣ ду одам дар таги худтон мебиёрен бо одамои шумо ду одамӣ мебиёран шумо ба худтон як команда як структура месозен кора давом метиҳен ҳар як одами овардагӣ шумода чӣ қадр кортон пеш мерава ҳами ду одами овардагӣ ва ё ки одам овард бо фоидааш дар шумо гузаштан мегира таро дер накунен ин шансҳои хуба пешкаш кардагиа номерош дар рӯи экран сурайё нависенша комментариядам закрепит кардагиа ҳамаи ҳами занҳои мо кӯшиш кардестиян иншоалло ба қуллаҳои баланд мерасанд шумо ҳам метонен нависен бо ҳама маълумоти пурраша аз худшо мефаҳмед барое ки ҳозир айни ҳол дар тоҷикистон ҳам кушода шудестай ҳамаи условиҳош беҳтарина 11 сол шуд ин компания муаррифӣ кардагия худша 11 сол шуд кора пеш бурдагия шансҳош беҳад хубай духтаро дер накунен нависен дар ютуб канали худшона доранд силкаша мемонам закрепит мекунам тамошо кунед дӯстони азиз шумо метонед ки дар ин компания кор кунед балотон насӯза ин як навигари беҳтаринай бал намесӯза ин ширкатам хеле условиё дора ва шумо ҳар мо харидорӣ намекунед дар як сол 3 маротиба харидорӣ мекунед чизое ки шумо мехаред ҳамаш оригиналай ҳам худтон истифода мебаред ҳам кор мекунед барои савдо не барои худтон ба як ду чиз шумо метонед ки бали калона харидорӣ кунед ва чанд моҳ меиставай балтон вообще намесӯза то чанд қае ки кор мекунед умуман намесӯза барои ҳамун дер накунед дар номерои ҳами хоҳараки ман нависен сурайё ба шумо ҳамсӯҳбат мешавад бо ҳамаи секретҳои корро барои шумо мефаҳмона раҳмати калон дӯстони азиз дӯстони азиз сар мекунем навори худро имрӯз навори мо барои хушҳолии занҳои тоҷики ғарибай барои занҳое ки беҳад ватана ёд кардагиан шиштани ягон маъракаи тоҷиконаро ёд кардагиан барои шумои живои овозай барои шумо кардам ки шумо камтар табтон хуш шава табтон болида шава анам хел камтарак пухтупаз кардем саҳар қатӣ хостем ки бо занҳои тоҷик ҷамъ шавем бишинем ва баъзешон кор мекардан корҳои ҳар хел барои зиндагии худшона пеш бурда барои ҳамон мо як рӯзи одихаи коригароро ҷудо карда шиштем ҳамакаса сарҷамъ инам хе ҳамаи занҳои тоҷик кадбонуан ҳама чизе ки ҳунар дора пухтупазои худро карда овардан инҷа мо тайёрӣ дидестем тайёрӣ ба ташкили занҳои тоҷик хусусан барои занҳои муҳоҷирае ки камтар табтон болида шавад дар даруни хона дар зимистон шумо зиқ шуда мешинед лекин шумо бо видеоҳои мо камтар вақти худро хушҳол мекунед дӯстони азиз ман ба хотири шумо навор кардам то охири наворро тамошо кунед лайка фаромӯш накунед ҳатман фикрҳои худтона дар комментария нависен ин навори барои настроениётона хуб карданай инам хел салати бо лаззате ки дар канали ма ҳастаи салати падшубаи бе моҳӣ бе ҳичи бо лаззата инам хел ҳунарҳои занҳои тоҷикай тамошо кунем ман овози живои мондагиам хела шӯхиҳои занҳои тоҷикай барои хушҳолии шумо ба хотири шумо кардам ки як рӯзтона бо табтона болида кунам бо мо бошед ош бидай духтаро ош хай мо одамои коргару хай сар мебурем шав медем айҷо мешинасем бо дӯстон меган дӯстони ин соли нав нестай духтаро ин шиносои тоҷико дур аз ватан ман хай то ҷамъ кардан шумо дакарчи
نه osh bude, osh ba maza. Kanali Mama Life droje namidoniste یکی gdje. osh da gavnes biçya. Maza Biç de ol ya ki khaynası. Biç de gavneste. No şirgi tiriz akadım. Ne salfet ka dore salfet ka. یکی osh da gav nabda. ba maza dayo. Kasi kara doramar. Ba fikrim ki dikas keda. Ay buş marma dikas kagya. Ija se namut sambusay, se kas paxtagiye, ish digare. Ija bo ina ish digare. 50 tanga dorem, 20 tanga dorem. Ina se kas sambusa paxtagiye, se zani tojik. Ija da ina isha bo yak zani tojiki diga paxtay. Ina hamma kadbonoy tojik, paxtapazoy tojikoan. Hamma hanaroy زن‌های تاجیک. نروی تاجیک‌ها بسیار بد زکاس میکنن در قزاقستان بسیاری بد میپرسن، قزاق‌ها زکاس میکنن. اوشوی با مزه، جیبای زوکای. مخدوش نگام نیستن. نه که اولو جاکاس اوشم روی کن آدرسش نه اوتیستان کیوی کن. تو بدی؟ نمیتونی زنگ کدر تاگیب دای؟ لگن تاکیب بجا روی کم. خود دمش که با مزه بود گفتم واشی خاصیت هست رنگش خاصیت هست کمی کپوس میخواد کی خاصیت میگه من نیست فرضا تو کدای فرضا من نیم من نیست گفتم کی باشه درک شبیه اون اینا نام خانم
در این دنیا همه درد آشناییم، به هر دردی که باشیم با وفاییم، نبردارد کسی تابوت خود را برای همدیگر در کار ماییم. من از نام خودم، از نام همه زنهایی که در اینجا حضور دارد، به شما به هممون تن صحت، دل بیغم، فرزندهای سالم بگذار دای ما هم خیلی بشینیم، دسترخوان ما آراسته باشه. خیر دیگر چی بگذار سال 2023 سال خورسندی با برار باشه. همتون خوش آمده زنکای محترم. رحمت به چیزهای تاجیکتون، به هنرهای ملیتون. خیلی معلوم شد که دسترخوان تاجیکانه است. و همتون رحمت. خیلی با 21 مارس تجربه میکنیم. دائما خستند و سربلند باشین. آمین. آمین. خوش آمده زنکا. خوش آمده. اینا قابل نصیب بگرده که یک بچه‌ای داریم چیکار میکنیم؟ خیلی چمو میکنه باید یه سمبوسه را 20 آمین. برای زنهای مهاجر همه در دعای نیک برای همه شما.